Мохима. Зачем? Ҷамъ ки, ҷамъ кунам. Хати ҷамъ ка. Ма ягон каса дар барномаи ту надидам қадар равида боша, Баҳриддин. 2 килограмм хароба мешавад, ҳеҷ гап надорад. Ҷон, нако, ғамам нате, илтимос. Да, духтарҷон. Да, мумурум да изорда. Ягон бора мегӯ, ягон кас задага? Кохан буромадест нака. Баҳриддин, намекунам. Як тега монди. Баҳриддин, ба худо тарсидам. Баҳриддин, ман чӣ ба омадам барнома? Зе битинам дирмига умола. Ма даст назадам. Как будто ҳами ҳозир шид. Ҳами ҳозир шид охи. Имрӯз якшанбе, 1 ноябри соли 2020, аз Душанбеи офтобӣ салом мегӯем ба тамоми тоҷикони дунё. Барномаи навбатии Universal Lady аст, албатта бо иштироки як духтари хеле зебо, як духтари хеле мубориз, хеле меҳнатӣ ва албатта пурҳунар, Хуҷастаи Мирзовалӣ. Ташаккури зиёд мегӯем ба шумо барои лайкҳои зебоятон, барои комментҳои зебоятон, барои дастгириҳоятон, барои оне ки ҳамеша барномаҳои канали Пешсаф ТВ-ро тамошо мекунед. Албатта, подписаться карданро ҳам фаромӯш накунед. Дуруд, Хуҷастаҷон, субҳ хайр. Салом, Баҳриддин. Рӯҳия чӣ гуна аст? Беҳтарин аст. Аниқ? Бале, аниқ. Шаб хуб карда будед? Бале. Чун дина шаб мо тамос гирифта будем, бисёр дар ҳаяҷон будӣ, чӣ корҳоро ман анҷом медиҳам, ман барои ту нагуфтам, не? Хоб, ман медонам, ки ту барои ман сюрприз карда истодаӣ. Дӯстони азиз, албатта умедвор ҳастам, ки бо ҳузури зебои Хуҷастаи бисёрам самимӣ ва гиромӣ ин барномаам хеле дар сатҳи баланд мегузарад. Чун гуфтем, соат ба вақти Душанбе 9 субҳ аст ва мебинед, ки ҳама мардум албатта ба дунболи корҳои хеш ва ба дунболи ризқу рӯзӣ ҳастанд. Бале, ва ман низ барои ҳамаи тамошобинони канали Пешсаф ва барномаи Universal Lady тамоми хушии зиндагиро таманно дорам ва фикр мекунам, мо кӯшиш мекунем, ки як барномаи ҷолиб шавад. Бале. Самимӣ. Самимӣ ва қариб як 10 сол шудааст, ки умуман ба корҳои деҳа даст назадааст. Бале. Хуҷаста. Бале. Баъд аз 10-12 сол боз ҳамон даврони кӯдакӣ ва наврасиро ба хотир наврасиро ба оварда хотир мебиёрем, бале. Бас шурӯъ мекунем ба корҳои деҳа. Аз Душанбеи хеле зебо ва офтобӣ албатта ба сӯи яке аз деҳаҳои зебо меравем. Хоб. Боро ҳамсафар бошед ва беҳтарин лаҳзаҳоро бибинед. Дӯстони азиз, мо расидем ба деҳаи бисёрам хушманзари Ҷарбошӣ ва зура. Да. Бит. Гузарем. Мегзарем, баъд ман як гапако дорум, мегирифтам. Оли. Даста. Оли беку, биё. Ё бисмилло, соф соф гузаштам. Намезанад, ту дар як бузича тарсид, ту гова. Кани, айду пешро, кани. Кани. О. Ман як ҳафта бешнам. Мохима. Надошт. Не, не, дастам мишка. Не, дастам мишка. Намекунам. Зачем? Всё, всё. Чӣ қасахт. Миёна инта мурча миён. Кай, ман ҳеҷ вақт мурчамиён намебуроям. Мо ҳам зотан мурчамиён нестем. Авлодан. А, пеш бояд камтар хелтар биёя. Ҳа, ва як кисача бурем. Всё, нормально. Ман ёрдам мекунам, ха? Ба чашм. Бандам. Не, хеле банда. Рафте. Куҷо бирем? Пеш кард. Бахши аввали барномаи мо шурӯъ мешавад аз чидани пахта. Ман ба Хуҷаста кӯмак мекунам. Халтачаҳои мо тайёр. Як килограмм барои ту мечинам. Дар 5 дақиқа мебинем, ки Хуҷаста чӣ қадар пахта мечинад. Бахши аввал шурӯъ мешавад, нуру ҳамсафар бошад. Сар кунам? Чиндана. Ира ихе фақат чиёша мегирӣ, пучоқоша не? Ини ёша фақат мегирӣ? Бале, бале. Дӯстони азиз, ин се бор чидагием, бо бинед, дорад. Ҳозирам мо чорум бор мечинем, шакат Хуҷаста. Ҷонам, ту биё, биё, ки пазмон шудам ман, ранҷонда туро ёр, пушаймон шудам ман. Хандон лаби ёр, хандон лаби ёр, бе ту дилафгор шудам ман, бар шаҳду шакарҳоят харидор шудам ман. Ман медонед чи, як чиза аҳамият янда, ами одамое ки мечинанд пахтара, миёнои ба қувват доранд, барое ки хам меши, мехези, ҳо, миён дард мекарда. Не, ман дард накардаи ма. Не, ман гуфтестам, ки агар соатош кати бичинӣ, 5 дақиқа ку ҳичи нест, соатош кати бичинӣ ҳам хеле мешавад, миён дард мешавад. Ё ки омӯхта да, мақсад, мардуми деҳот бисёр мардуми пуртоқат, бақувват, бақувватанда. Ман якум барнома ки кор кардастам ҳамроҳи қаҳрамон тина ба инобат буди, медонӣ? Ма шуд, шуд, дар туд хизмат мекунам. Як туи бепул. Дар туд хизмат мекунам ҳатман. Бачам. Бале. Тамом, иншоалло, дар 5 дақиқа бояд 5 килограмм. Мебинем, айма бисёр. Ақаллан ҳардимо ку иҷа бригадири ҳамин пахтазор акай Шорухуна ёрдамон кадисай. Ҳози пахтаи чидагиша мегирем ай дасташ. Хумонда меандозем, халтои хумонда медозем. Молум ғалтид. Не, ки ира ду даста мечинам, ман бояд дастам зонума меқабам, кампира бори. Край кампира бояд дастам зонума меқабам, бояд дастам. Инишам чин, ба тамом. Юмая дар дому пешдомани ту монум. Не, ту нормали чинди. Не, ҳол бибинем, ман чанд ха чиндам. Бе ту. Ҳол мебинем, ту чанд ха чиндӣ, ман чанд ха чиндам. Ман гуфтам, ки ягон иштирокчии барномаро ман дар ягон корш ёрдам накарда будам, не ки Хуҷастаро ёрдам кардам, барои ками чидани пахта. Ман худам дар бисёр ҷолиб буд, якум бор. Якум бор, а, точ? Манам. Аямча бурорем, ай дӯстомо. Не, ман мебурам, санашо нигоҳ кун. Ман ҳам дорам. Ой, манак. Не, нормально, нормально. Ин иҷа так шуда бо аст. Дар 5 дақиқа хела чинда. Еда соҳибхона метема? Ҳова. О. Дӯстони азиз, бахши аввали барномаи Universal Lady бо иштироки Хуҷаста бонуи бисёрам самимӣ, бисёрам меҳнатӣ, бисёрам мубориз ба анҷом расид. Бахши аввалда як дуйним ё 2 килограмм пахта чин. Як хушхабар барои тамоми муҳоҷирон ва тамоми наздикони онҳо, яъне ки вақте ки интиқоли маблағ мекунед, ба хонаводатон маблағ равон мекунед, бо Алиф Моби равон кунед, барое ки бисёр муфид аст, бисёрам қулай аст. Имрӯз технология бо суръати баланд пеш меравад. Ҳамёни электронии Алиф Моби ҳам интиқоли маблағҳоро ба тарзи хеле мусоид пешниҳод мекунад. Акнун шумо метавонед маблағҳоро аз ҳама кортҳои Россия ба кортҳои миллӣ тариқи ҳамёни электронии гиранда бо Алиф Моби бе комиссия равон кунед. Ғайр аз ин, интиқоли маблағ тавассути Алиф Моби ба наздикони шумо бонус дар ҳаҷми 3% маблағ тӯҳфа мешавад. Аз ҳамёни электронии Алиф Моби истифода баред ва наздикони худро бо интиқоли маблағ ва бонуси сефоиза шод намоед. Алиф Моби дар Play Market ва App Store дастрас аст. Мостик сохтям барои ту, агар вестра бардора. На, бардора, шарманда мешем. Олбе. Ина мебардора. Мебардора. Намебардора. Мебардора. Намебардора. Э, бе, ман ҳамин худам медонам. Не, не, бима дастам. Бардин, ман худам медонам чӣ кор кунам. Не, не. Нағалту, шарманда шом. Не, не, не. Дӯстони гиромӣ, бахши дуюми барнома албатта шурӯъ мешавад аз даравидани ҷигорӣ. Бале. 5 дақиқада 5 метр даравида метавонед? Хай, кӯшиш мекунам, накардам ягон бор. Бори аввал аст? Бори аввал. Шурӯъ мекунем. Кӯшиш мекунам. Хушова кардагимо. Аз ҳаминҷа сар кунам? Аз ҳаминҷа сар кун. Аз ҳамиш хай сар мекунам. Хай, ози аввал вайша бинам да. Қоида қонуш чӣ тари буд? Ба фикрам тари мегириш? Ай поён, ай бех. Фақат Всё. Қадар майдон медарад. Не ки илтимос, агар ягон ҷо зади ман ҷавобгар нестам. Эҳтиёт ша барои ҳамин. Хайрат тобистон да Баҳриддин фарёд накард ки мекуштем. Гарм. Гарм. Ҳар инсонро ба мавсими худаш даъват мекунӣ. Бале. Мавсими худат ҳам дар тирамора саршавии зимистон аст. Аҳа. Чӣ бо бутаҳои майда майдаро дарав гирифтӣ? А як лав. Ман ай тарафам бирав. Ман гуфтам 5 метр пой. Ҳа? Беҳад. Не бешхи. Беҳад сабка. Беши монда шуди? Хароб мешам. Бояд баъди ҳамин барнома ту 5 килограмм хароб шавӣ. Дар рафти ин барнома. Эй, раби, як гала чи дест? Ай тараф ма 5 метр гуфтам, ин тараф об бира. 5 метр? А ту ҳамаро дар назар доштӣ? Нав ду дақиқа шуд. Нафас кашида мумкин нест? Э, Баҳриддине. Қариб 3 дақиқа. Таравидан мижгори якум буро, на? О, вообще дарав накар, шоба кардагӣ мо кӯдакида. Ма даст ма задам. Дурӯғ. Бовар накардӣ, а Баҳриддин? Қариб бовар кардам. Чорзону кам уже. Намеша. Кам шидам. Нахам, Баҳриддин. Якум бора мебинам ки дар дигори дарави чорғону бизани. Як мусалмони бечора ам бигзарам. Иро мо ҳамаша кардем. Не, ҳаракат насем. Молум ғалтист. Арақ кардам. Тарсид пешонӣ. Осон нест хай кор. Деҳот медонам. Ту мада корҳои қиин гуфтӣ, Баҳриддин. Корҳои осон ай то. Ха ҷамъ мекунам, ҷамъ ки ҷамъ макунам. Хата ҷамъ кар. Уҷада ёрдам кардӣ ку пахта. Баба. Ҳай кунед. Чашм да чизе дуромад. Ҳамаша қариб қариб гуфта ҳамаша дура видео. Гарм шидам. Ман ягон каса дар барномаи ту надидам қа даравида боша, Баҳриддин. На, Чӣ нақс? Даравида назом партофтана шуд. Як камбудӣ меёбӣ ту. Тамом. Тамом. Рӯймолро та чӣ кард? Сас кида барномаро ҷамъбаст кун. Мазола дидӣ? Дидӣ? Бисёр нағз нишон дод, мемона. Я бор ҷа бинен. Бема ҳамиҷа нази. Мазор ма диден? Ҳозир шид. Как будто ҳозир шид. Как будто ҳами ҳозир шид. Ҳами ҳозир шид охи. Пеш набуд? Ма чӣ кор мекунам, ки мазор бишавам? Мошина якинда нашида буд. На, худ мошина якинда пазол шава. Махсус ҳамин бахшда ма гап надорам. Бисёр Бешухӣ? Бисёр кори хуб кард. Дар 7 дақиқа, 5 дақиқа 5 метр дигорӣ даравид, бисёр нишон доди хуб. Каме як 2 килограмм хароба мешавад, ҳеҷ гап надорад. Ин бахши Агар ҳамин дост даст мешид ку ози. Бахши дуюми барнома буд, мегузарем ба бахши сеюм. Бале. Дӯстони гиромӣ, бахши сеюми барнома яке аз бахшҳои асос дар ин лоиҳа ҳисоб мешавад, ҷӯшидани гов, ки инро ҳамаи шумо дӯст медоред ва мехоҳед, ки тамоми гулдухтарони зебои Душанбе албатта ин бахшро иҷро кунанд, ва бахши ҷӯшидани гов яке аз бахшҳои асосии ин барнома аст. Илтимос, тарафи ма хеле нигоҳ накун. Хуҷаста мегӯяд, ки ман аз уҳдааш намебароем, лекин ма мутмаин ҳастам, ки метавонад. Марҳамат, бахши сеюми барнома бахши ҷӯшидани гов аст. Марҳамат, дастосина бар мезанем. Банд калта, банд лингаки назанаву чӣ накунам, назанам аш чӣ. Ассалом, привет. Нет, дай я тебя один раз потрогаю. Нет, бёхай. Бош, бош. Век ма бахлымай райстар. Бош. Бош, хеле беста? Браво, рост бир, хел рост кун. Чӣ ма ростш мекунам? Хаб. Баш. Э, ту аҷоиб гап мезанӣ. Ана, рост баш. Аҳа. Баш, баш. Не, тайс биё, айс биё, хуҷаста ҷон. Баш. Ёк, да оҳан меҷи қамат пачақ мешам. Баш. Баш. Бош. Канта зала метавонад ки. Ба худо ку, ман агар зад ку. Бардин. Ки тарсидесай го? Ай, салом. Ҷон. Ҷон, ҷон. Вишечка. Мошечка. Мошечка. Ты мой мальчик. О, фаҳмидам. Ало, бия омӯхташам хали. Бишинема. Вайси. Мошечка. Шин, шин бугум? Шим, шим. А, шим? А, не бош? Уже брасм синоша, не? Ҷа биё. А, худо. Мо широша меҷӯшем. А, да. Брасим ова? Всё. Ну-ка, иди сюда. Куҷо рафтӣ? Ҷоша медона? Аҳа, майла, биё. Биё. Амуси, муси. Амуси, муси, намемона бирасам. Лингша бардошт. Не, ма, ох, ма та ҳечи намегум. Ма та ҳечи намегум, бачам. Мемрумша. Чито нафордест? Нафордест ама. Чамқа меҳрубонӣ ҳам қамеша. Ай боло ба поёна? А, донистам. Кӯхан буромадест. Узр. Ҷон, дард кард? Поёна? А, хамайра. Ду тарас, ду ҷиҷиша расидем барай. Биё. Ягон бор ҳами гов ягон кас задагия? Ман гуфтам, ки ман удаем чиз намебарам, баро ки накардам. Ҷон, нако, ғамам нате, илтимос. Ай, бина мо ҳарчи гуфтестажа. Инро я нишон тиҳ, чӣ калон. Давҷод, дав, духтарҷон. Да мумурум да изордако, рижик, рижик. Ман удаи кор набуромадам, бачаҳо. Ман медонам, баҳом ду. О! Ҷон, ана буромад шир. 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 Молоко барои кӯдако, шир барои одамои пир. Ай. Худои даному ҷонум е. Ай боло бикаш. Охи, ман ҳам хариша фақат тонистум. Ай боло бикаш. Боло надора, ин ами қакаи. Ана ай боло пистон қа. Ами пистон айна. Шиша баҷо канистеба. Ҳо, надора. Ана. Охи ман чанд қамет чихелек тунистам, мутари кадистам ки Баҳриддин ҷон. Ман ба ҳам чиқидан тонистам, короче. Якум бора хеле шира. Охи наметонам, Баҳриддин, ман тра пешакӣ гуфтум. А, ана иш напори сахт буд. Не, Хуҷаста ҷон. Охи, айна. Ана, бани чӣ бихабта? Ту чӣ ба бес? Наметонам. Ана, мухи, ана. Можно я вот так ду даста? Каздон бихели ҷон. Хай, ман ҳамқа метонам. Ба бес ту чӣ каб? Ман сахт наҷиқидам. Агар меҷиқидам, гӯши чико мая ҷанг мекардам. Наметонам. Наметонам. Буҷуш хай. Е, наметонам. Ба бес дест қабидест. Намет, зур надора дастом майда ка. Арақа чӣ ба то кор тамом дорум то арақ чӣ ба Переживать кардестам, метарсум. Тамом? биё ба. Спасибо тебе большое, спасибо, ом шанти ом. Хуб, тамошобинон гиромӣ. Узри зиёд. Чӣ қадар ки тонистам. Ҳазор бахшиш мекунам. Ҳазор бахшиш мекунам. Хуб, дӯстони азиз, Хуҷаста бори аввал аст. Ман эҳсос кардам ки зиёд тарсид, лекин ҳамн тарса нишон надод. Кӯшиш кардам, ака. Тарсиди воқеан? Ха, тарсидимо. Уже буқай калон буд. Вообще гуфтум канда кунам мезанам, амона чапагардон мекунам. Аз наворбардор акай Тоҳир хоҳиш мекунам, як бора муқаррам нишон Я бора кавай нишон тиям. Ва бояд нишон битем, чун зебу зинати ин оғил аму. Ҳо, авай мардаки хона. Мардаки хонаро нишон тем. Дӯстони азиз, Хуҷаста Мирзовалӣ бо як ғайрати махсус. Як коса шир ҷӯшид. Як коса не, як пиёла. Ха, коса гӯ. Ташаккур мегӯям барои ҷуръату ғайраташ. Акнун як бахши дигар аст, бахши сеюм буд, мегузарем ба бахши чорум. Азизон, бори дигар мегӯям, хаста набошед. Ташаккур барои ҳамроҳиятон, ташаккур барои лайку комментарияҳои хеле зебоятон. Мо барои шумо албатта заҳмат мекашем. Дар деҳаи Ҷарбошӣ қарор дорем ва инак Хуҷастабону ба ошёнаи дуюм мегузарад ва ана ҳамин дарзаҳои каҳа гирифта дар поён майда мекунад. Дар бахши чоруми барномаи Бонуи пурҳунар, марҳамат. Фақат оҳиста, ки зинапоя наафтад, нашиканад дар вазни ту. Чанду бор гуфтест, уже ҳаминҷа ол бема боло бурам, ҳаминҷа чапат мекунам. Ё бисмиллоҳ. Ту мана слишком қин коро гуфтести. Не, бисёр нарда, ба худо. Ҳичи намеша, оҳана. Баҳриддин, ман наметонам. Беҳад наза, биёҷа. Ту духтарак фидоӣ буқат темиҷ гап намеган, дар кор рафти, кор хча фидо кар. Мекушму този. Ана фуромаданаш чӣ хел? Туғри фуромаданаш осона кард. Як тайга мон, биё, тамом. Баҳриддин, намекунам. Як тайга мон. Баҳриддин, ба худо тарсидам. Ман баландӣ метарсам, ман фобия дорам. Не, не, туғри биё. Парто ҳамиҷа. Худо бизанам, фобия дорам. Як тайга, тамом, биромадӣ. Поёна нигоҳ наки, тамом. Нахам бисёр. Ту биромадӣ уже пол. Ана, ана, ана. Қариб ами боло боми оғиз ба поён. Кадарда майда ки майда ча мегирем, механдем, тамом. Дарзаро мепартоем. Не, гирифта механдем. Датта метим, ту мефурорӣ. Биё, рафтем. Ира мепартоӣ. Хайду мепартоем. Бангалашк. Ира партоем, чӣ намешава? Чанг хок мешава. Э, не, ҳеч намешава. Бихам. Ту бихам, ба ма бад ту. Дурӯғ. бахти хеле омадани будем, ту просто вай кардӣ. Пешакӣ биё. Анам хел. Ту чӣ метарс? Ман баландӣ фобия дорам, ту намефаҳмӣ. Димиша, анам хел почитам хам. Не, ба пеш удобнетар ба фикрам. Ба пеш удобно ё ба пушт? Ба пушт ғалдум ку бардӣ. Хеле бупада було кучага. Ман метарсам ки пуштакӣ меғалтам. Бардин, ман чӣ ба омадам ин барнома? Ма биё мани мирам. Рашод гирифтам ки меша меша. Эна ягон раҳи дига надора лестница? Ман тура гуфтам, ман набуром амиҷа. Я сейчас серьёзно, ба худо. Уже мерезай хеле. Мереза, мереза. Камтара кисика. А, нормально шуд. Ты думаешь? Қабл лестницара поён шав всё равно. Биё. Биё. Ана. Ҷон, дай. Ҳама қинтарин ҳамин буд. Ана. Так, оз аввал ира бифаҳмем ки и чия? Ана ира так. Щас. Ира меҷихи. Ира? Ина ина коча не не не. А. Ина ира меҷихи. Аҳа. Ина мекаши. Алафа мемоне, ихе меҷихи. Я бор мера. Данда чутум асабӣ шидам. А, ёфтум ина. Ана, ана бо ихе, амуна дадара нимеги панҷа ча харида ди. Чӣ ханди даволи ман дора нурусто. Ман медонӣ, ман чиз ту мара бисёр коро қин гуфтести. О. Ана хе. Ана хе баракимон хе вехш биёра ана. Куҷа куҷара? Фаҳмидам, фаҳмидам, хат. Ана ҳама чи кадам буда я? Ҳо. Ана, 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 духтарак коргар ман мегум намегита. Зе битинам дирм ҷо умела. Баш. Ман шав бара, ча бури хом мебара. Ини ғалтидан дори тамом. Ой, Чи духтари коргар буда ди. ма тамом. Тамом. Охир ништан я ана ана махрам ана махатамон. Баъд чото калони бад гирифтам. Ай, хайно утиш. Вақте ки Мумтоз сторис мекунад, коргари мо дучанд энергия мегирад ва Офарин, офарин. Ма дигар гап надорам, рости гап. Ҳол бебахт биё. Қин. Бисёртар мада писанд омад ҳамун зинапояда боло биромадана, поён фиромаданҳояш, ки бисёрам зиёд тарсид. Тарсидам, ман ҳамин баландӣ камтар ҳарос дорам. Хубам, бахши чорумам бо сарфарозӣ, бо майда кардани каҳ барои ана ҳамон буқаи ҷуфти калон. Хоб. Бахши чорум буд, мегузарем ба бахши панҷум. Яке аз бахшҳои асос аст дар ин лоиҳа, таппа кардан, ва дар 5 дақиқа мебинем, ки Хуҷаста бояд ки панҷто таппа кунад. Шурӯъ мекунем: як, ду, се, вақт рафт. Бағавҷи кам, бағавҷи ба дига таппакчак. Ана як кӯблак ишка, ина кӯблак ҳамам бехунам ҷо тайёр аст. Ина гирам, ҳана пеши девор ҷои тоза ҷона. Бачамаксар, ана дутайга тамом, тамом. Ду тапаки дига то пои ҷони халос мешам. Айма ҷони ма айта имрӯза шафақат топа. Як тай дигар. Ҷонона, биё. Баъд намегӯ, намехонам. Қар кардӣ. Монда шидам. Одам як корро мегирад, иша. Дӯстони бисёр амизадманд, ташаккур барои буданатон, ташаккур барои ҳамроҳиятон, ки ин барномаи моро тамошо кардед. Аз давлати Россия, аз Германия, аз Канадо, аз намедонам, Амрико, аз давлати Қазоқистон, аз тамоми гӯшаву канори дунёе ки тоҷикон албатта ҳастанд, ин барномаи моро тамошо мекунанд, ба ҳаматон дуруд мефиристем ва мегӯем бозам ташаккур барои ҳамроҳиятон. Барномаи навбатии Universal Lady бо бонуи пурҳунари ҳақиқӣ Хуҷастабону буд ва воқеан ҳам ман қоил шудам дар ин ҳунарҳое, ки имрӯз Хуҷастабону нишон дод. Бовар кунед, бахшиш, воқеан ҳам шуморо камтар кӯракӯи зиёд гуфтем. Эҳсос кардӣ худатон? Кардам, кардам. Охир бояд ки ту бояд аз дигарон фарқкунанда бошӣ. Бошад. Воқеан ҳам барнома хеле ҷолиб буд, барои ман хеле писанд омад. Туро намедонам, кадом бахш барои ту маъқул шуд, кадомаш не. Шахсан барои ман ҳама корҳое, ки ту имрӯз иҷро кардӣ, барои ман писанд буд. Барои ҳамаш мегӯям 5 плюс қати классош. О, ташаккур. Барои ту кадомаш бисёртар писанд омад? Писанд. Писанд, кадомаш писанд омад? Чӣ чиз барои писанд наомад дар ин барнома? Писанд, ами аз ҳисобе ки ман аз баландӣ ҳарос дорам, ами баромадану фаромадан, баромаданаш қалебу фаромаданаш камтар ҳарос, говҷӯшӣ камтарак натонистам. Хай, тапак кардам ва даравидан форидак. Барои ҳамин бисёр Не. Даравидӣ? Қиин буду, не ки. Форидак та. Хеле мақсад Аҷоиб буд, бисёр аҷоиб. Интересно, да, о. Ташаккури зиёд, дӯстони гиромӣ. Барномаи навбатии Universal Lady бо иштироки, тавре гуфтем, бонуи пурҳунари ҳақиқӣ Хуҷастаи Мирзовалӣ буд. Ташаккур барои иштироки зебоят. Умедвор ҳастам, ки аз мо хафа нестед, намеранҷед. Не, не, намеранҷам. Баъд аз камераро куштан. Қуртақатро меҷафом. Хубам, барномаи навбатӣ буд. То дидорҳои нек, Худо нигаҳбони ҳамаи шумо.